Hyundai Avante соли барориш 2010. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстон. Blue Drive дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафошанда 4 парроникҳои қафо. Мотораш гибрид. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат. Дӯстон, боз ман инҷа USB вайҳошам ҳаст. Ду сиденьяҳои пеш обогрев сиденья, ман инҷа CD плеер дорад. Калиташ стоп старт, пробегаш ай пробег маълум не, мефаҳмем. Ин мултирол, релош лифт, сиденьяш кожаный мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 гибрид дӯстон, сӯзишвориш бензин. Газ ми? Заводской. Гази заводской, на? Расходаш чанд? 6.6. Расход 6-6.5 литр ба 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 85 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 604 00 48. Kia K5 соли барориш 2011. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафош ба 4 парроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳош электроника, коробкаш автомат, дута сиденьяҳои пеш обогрев сиденья. Ва инҷа ауксош ҳаст дӯстон, CD плеер дорад, пробег. Ҳозир мултирол, релош лифт. Ҳаво чӣ пешатида? Ҳозир пробегашам мефаҳмем дӯстон. Пробегаш 218 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин бо мош панорама, сиденьяш кожаный, боз сиденьяш лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Чӣ хеле ки гуфтем, бо мош панорама. Мотор 2, сӯзишвориш газ. Дӯстон, газаш заводской, расходаш 9 литр ба 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 100 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 743 19 97. Сечка Элеганс соли барориш 98. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, ва инҷа CD плеер дорад, боз монитор доштааст, ду сиденьяҳои пеш обогрев сиденья, центр замок, пробегаш 227 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденьяҳош лахтагин, аболи сиденьяҳо рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ, боз ман инҷа люкам дорад. Ман ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. Мотор 2, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш Евро 4. Расход чанд газ киди? Расход чанд? Расходаш 10 та газ киди 80 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешавем, ҳуҷҷатош як солина мебошад. Нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 741 14 44. Сечка Элеганс, соли барориш 98. Ман ин намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Ҳуҷҷатош то моҳи феврали соли 2022, ҳам иҷозати махсус, ҳам санҷиши техникиш то моҳи феврале, дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, центр замок, пробегаш 148 000 километр пробег. Сиденьяш лахтиги, аввалош рӯйкашҳои замонави кишидагӣ, боз инҷа люкам дорад. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ бензин, гази Евро 4. Расход чанд тако? Расходаш 10 сахта мегардад. Гусосиян, ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 85 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 743 63 66. Land Rover, соли барориш 2002, дӯстон. Ман ин намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафоша боз як баллони запаскишам ҳаст. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Ман ин дохили салон. Коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, кондиционерам дорад, дӯстон. 4 ВД, 4 электропакет, сиденьёш лахтагин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Ҳолатош хуб. Капот чикшо? Мотор 2, сӯзишвориш дизел. Расходаш чанд? Расход 7 литр киди 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 3 то 1 30 50 50. Хундай Соната, соли барориш 2011. Ман ин намуди бернаи мошин. Американка ми? Американка даст мошин, дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, дута ойначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, монитор дорад. Ман ин старт-стоп, дӯстон, мултирол, рӯлош лифт. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин старт-стопаш четшанда, хай ҳозир ҳаво пробегашам мефаҳмем. 115 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.4 GDI, дӯстон, сӯзишвориш бензин. Расходаш 8-9 литр ба 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 87 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 779 77 42. Хундай Туксон, соли барориш 2006. Ман ин намуди бернаи мошин. Мана дӯстон, ҳуҷҷатош, мани иҷозати махсусаш то моҳи феврале, санҷи техникиш же ҳамин моҳи декабр тамом шудагӣ. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначааш электроника, коробкаш автомат. Инҷа CD плеер дорад, пробегаш 240 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Дӯстон, ҳама сидениҳош обогрев сидени, ҳам пеш ҳам пушт. Мотор 2. Сӯзишвориш бензин ми? Дизел, дизел сӯзишвориш. Расход чандта? Расходаш 8 литр киди 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 749 21 00.